арзандаю шоиста заминаи воқеӣ мегузорад. дар намоишгоҳи молу маҳсулоти ҷумҳурии ӯзбекистон ки баъди буридани лентаи рамзӣ аз ҷониби сарони давлатҳо Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев ифтитоҳ гардид, дар он номгӯи зиёди маҳсулоти беш аз 100 корхонаи ӯзбекистонӣ ба маъраз гузошта шуда буд. асосан ширкатҳои ҷумҳурии ҳамсоя 60 намуди техника, масолеҳи сохтумонӣ, молҳои соҳаи электротехникӣ, кимиё ва нуриҳои минералӣ, фармасевтӣ, саноати хӯрокворӣ, саноати сабук, чарм, мебел, полиграфӣ, молҳои саноатӣ ва электротехникии маиширо ба намоиш гузоштанд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев намоишгоҳро тамошо карда барои таъсиси корхонаҳои муштараки саноатӣ, воридоту содироти маҳсулот ба кишварҳои ҳамдигар ва баҳри афзоиши ҳаҷми гардиши мол байни Тоҷикистону Ӯзбекистон ба соҳибкорон маслиҳатҳои муфид доданд. Сарони давлатҳо баргузории чунин намоишгоҳро омили муҳими дарёфти шарикони нав ва густариши муносибатҳои тиҷоратию иқтисодӣ арзёбӣ намуданд. бо хушнудӣ таъкид гардид ки Тоҷикистону Ӯзбекистонро тарихан муносибатҳои неку дӯстонаи чандин асра ба ҳам мепайванданд ва ин дар оянда бояд дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ пайваста идома ёфта мувофиқи имкониятҳо бо манфиати ҳарду кишвар ривоҷу равнақ ёбад. дар баробари ин айни замон дар ҳудуди вилояти Хатлон корхонаҳои азими истеҳсолӣ аз қабили коргоҳҳои симентбарорӣ, варақаҳои гачӣ, коркарди нафт, криолит, нуриҳои минералӣ, корхонаҳои коркарди намаки ошӣ ва ғайра сохта шуданд ва тибқи дурнамо дар солҳои наздик афзоиши боркашонӣ дар ин минтақа то 5 миллион тонна солона пешбинӣ мешавад ки ин гувоҳи ояндаи нек ва рушди соҳа мебошад. ёдовар мешавем ки намоишгоҳи молу маҳсулоти ҷумҳурии Ӯзбекистон дар шаҳри Душанбе давоми як ҳафта идома меёбад ва сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд аз он дидан намоянд.